салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз қисми дуюми бозиҳои ҷавобии плей-оффи лигаи чемпионҳо баргузор шуд ва бояд гуфт ки бозиҳои хеле ҷолиб ва пур аз ҳодисаҳо буданд. мо чанд сюрпризи ғайричашмдош дидем, натиҷаҳои ҳайратангез ва албатта сабабҳои нав барои баҳсу муҳокима. имрӯз ҳамаи ин бозиҳоро таҳлил мекунем ва мебинем ки чӣ шуд ва чӣ натиҷаҳои муҳим ба даст омаданд. айни ҳол агар шумо бозии реал манчестер ситиро тамошо карда бошед, мумкин аст ки онро бо ман якҷоя тамошо кардед. дирӯз ман ин бозиро дар канали телеграм мустақиман бо сифати хуб нишон додам. инчунин дигар бозиҳо низ намоиш дода шуданд. агар хоҳед ки на танҳо бозиро тамошо кунед, балки ҳамзамон бо дигар мухлисони футбол муҳокима кунед, пас ба телеграм канали ман ҳамроҳ шавед. ссилка дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Боруссия Дормунд ба осонӣ аз Спортинг гузашт, вале бозии ҷавобии 0-0 на он қадар боварибахш буд. баъд аз ғалабаи калон дар Лиссабон 3-0 бисёриҳо фикр мекарданд ки даста дар хона озодона бозӣ мекунад, аммо онҳо натавонистанд гол зананд. мушкилоти асосӣ истифодаи имкониятҳо. Серу Гираси пеналти зад, вале дарвозабон онро гирифт. Ҷованни Рейна ба тири дарвоза зад. агар ин бозӣ ҳалкунанда мебуд, рақиб метавонист Боруссияро барои чунин хатогиҳо ҷазо диҳад, вале чун бозии аввал хеле хуб буд, Дормунд ба даври оянда баромад. баромадан ба якашфинал барои Боруссия чизи маъмулӣ шудааст. дар 7 мавсими охир даста танҳо як бор натавонист ба плей-офф барояд, дар мавсими 2021-22. соли гузашта бошад ба финал расид, вале ба Реал 0-2 бохт. ин натиҷаи хубанд, вале савол ин аст ки оё имсол даста метавонад боз пештар равад. ҳарифони даври дигар ё Астон Вилла ё Лил, ҳардуи даста рақибони душвор мебошанд. Астон Вилла таҳти роҳбарии Эмери хеле қавӣ шудааст ва Лил низ дастаи пурқувват аст ки метавонад мушкилӣ эҷод кунад. агар Боруссия мехоҳад ба даври дигар барояд, бояд мушкилоти ҳамларо ҳал кунад. дар оянда чунин бозии заиф метавонад ба нокомӣ оварда расонад. дар маҷмӯъ Боруссия корашро иҷро кард, вале дар даври дигар чунин хатоҳоро набояд такрор кунад. Ювентус дар бозии ҷавобӣ ба ПСВ бо ҳисоби 1-3 дар вақти изофагӣ мағлуб шуд ва аз Лигаи Чемпионҳо хориҷ гардид. баъди ғалабаи 2-1 дар Турин бисёриҳо фикр карданд ки дастаи Тиаго Мота ба даври дигар мебарояд, вале дар асл ҳамаи чиз баръакс шуд. чаро Ювентус бохт? Якум, Мота тактикаро бой дод, даста нақшаи хуби бозӣ надошт ва вақти вазъият бад шуд, онҳо роҳи ҳалро наёфтанд. дуюм, ПСВ хоҳиши бештар барои ғалаба дошт, онҳо бо шиддат ва эҳсос бозӣ карданд, вале Ювентус чунин рӯҳияро нишон надод. сеюм, Ювентус мувозинати дастаашро аз даст дод. оё фурӯхтани Данило барои кам кардани хароҷот қарори дуруст буд? дар чунин бозӣ ҳимоятгари таҷрибадор хеле муҳим мебуд. чорум, маҷрӯҳ шудани Вега таъсири калон расон. бозингари асосии бозиро пеш мебурд ва набудани ӯ ба даста таъсир расон. панҷум, баъзе бозингарон хеле бад бозӣ карданд. Конс хеле суст ҳаракат мекард. Коп Мейнерс бозам заиф буд. Влахович ва Муани аслан натиҷа надоданд. Ювентус аллакай 3 сол пай ҳам ба якашфинали Лигаи Чемпионҳо намерасад. бори охир онҳо ба ин марҳила дар соли 2022 баромада буданд. ба чорякфинал бошад, аз соли 2019 инҷоним роҳ намеёбанд. дар умум ин на танҳо як мавсими номуваффақ, балки як суқути комил аст ва мушкилӣ танҳо дар Юве нест. имсол се дастаи серия А Милан, Аталанта ва Ювентус дар даври интихобӣ шикаст хӯрданд, ҳолонки пеш аз бозиҳо онҳоро фаворит меҳисобиданд. ҳоло дастои Милан ва Ювентус бо Реал, Барселона, Ливерпул, ПСЖ ё Бавария қиёс намешавад. ҳоло сатҳи клубҳои беҳтарини Италия тақрибан ба сатҳи Фейнорд ва ПСВ баробар аст. ин ҳақиқат аст, чӣ қадаре ки ба мо писанд набошад ҳам. роҳбарияти Ювентус мегӯяд ки даста дар ҳолати бозсозӣ қарор дорад, вале кадом ҳадафҳо доранд? танҳо расидан ба якашфинал? пас чӣ нақшаи оянда аст? ягон стратегияи возеҳ нест. ин аллакай сеюмин навсозӣ дар 5-6 соли охир аст, вале шояд ин дигар навсозӣ нест, балки танҳо суқути даста аст. ба Ювентус роҳбари ҳақиқӣ дар майдон намерасад. бозингаре нест ки дигаронро ба пеш барад ва дар лаҳзаҳои муҳим масъулиятро бар дӯш гирад, вале Юве ҳамон дастаест ки ҳамеша барои трофейҳо мубориза мебурд. ҳоло бошад, танҳо се чизро метавон беохир тамошо кард. якум, оташ, дуюм, об, сеюм ва чӣ гуна боз як дастаи серия А дар мусобиқаҳои аврупоӣ аз як рақиби заиф шикаст мехӯрад, дар ҳоле ки ҳама мегӯянд ки калчо эҳьё мешавад. умедворем ки ягон вақт мо Ювентусро дар сатҳи баланд мебинем.
ПСЖ Брестро тамоман шикаст дод 7-0. ин ҳисоб барои марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо ҳатто боварнокарданист. бале, дар бозии аввал ПСЖ 3-0 ғолиб омад ва Брест фикр мекард ки метавонад бозиро баргардонад, аммо пас аз суханони мураббии онҳо мо як вақт 0-4 бохтем ва бозиро баргардонда 5-4 ғолиб шудем. ин воқеан хандаовар менамояд. гӯё ПСЖ инро ҳамчун даъват қабул кард ва на танҳо ғалаба ба даст овард, балки пурра умеди рақибро нест кард. чизи ҷолибтари ин аст ки дастаи Луис Энрике ҳоло бисёр ба Барселона пешина монанд аст. бозии зуд, ҳамлои босуръат, ҳама медонанд ки чӣ кор кунанд ва ба куҷо раванд. вақте ки ба бозии ПСЖ назар мекунӣ, ҳис мекунӣ ки онҳо бештар ба Барселонаи гузашта монанданд, назар ба Барселонаи ҳозира. агар дастаи Флик ҳоло ҳанӯз ба услуби Каталониё пурра дохил нашуда бошад, пас дар ПСЖ Энрике ин система аллакай кор мекунад. дар ин бозӣ Бредли Барколя хеле хуб буд. вай гол зад, ду партофти головар дод ва дар маҷмӯъ муҳаррики асосии даста буд. ҳамкории ӯ бо Витиния ва Хвича хеле зебо ба назар мерасид. Кварацхелия низ оҳиста-оҳиста ба ин услуб мутобиқ мешавад ва ин бозӣ нишон дод ки ӯ воқеан аз футбол лаззат мебарад. ӯ ду партофти головар кард ва инчунин гол зад, махсусан пас аз голи охирин. инчунин ин ғалаба дар таърихи ПСЖ дар мусобиқаҳои аврупоӣ бузургтарин ба ҳисоб меравад. барои Брест бошад ин шикаст аз ҳама вазнинтарин байни дастҳои фаронсавӣ дар Лигаи Чемпионҳо шуд. ба назарам онҳо ин рӯзро муддати дароз фаромӯш нахоҳанд кард. айни ҳол ПСЖ дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. онҳо 7 бозӣ пайдарпай ғолиб омаданд ва дар ин муддат 25 гол заданд. саволи асосӣ дар даври якашфинал чӣ мешавад? онҳо метавонанд бо Ливерпул ё Барселона бозӣ кунанд. агар рақибашон Барселона шавад, бозӣ хеле шавқовар хоҳад буд, зеро услуби ҳардуи даста ба ҳам монанд аст. ҳоло ПСЖ метавонад ҳар як дастаи дигарро ба мушкилӣ дучор кунад. тамошои чунин бозӣ воқеан лаззатбахш аст. Реал боз як бозии беҳтарин анҷом дод ва Манчестер Ситиро аз Лигаи Чемпионҳо берун кард. боз як шикасти вазнин барои дастаи Пеп Гвардиола ки чунин хотимаи барвақтро ҳатто дар хаёл намедид. пас аз ғалабаи 3-2 дар меҳмонӣ мадридиё дар бозии ҷавобӣ дар Сантьяго Бернабеу низ бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуданд ва бе ягон шубҳа ба даври якашфинал роҳ ёфтанд. ҳоло онҳо ё бо Атлетико рӯбарӯ мешаванд, ё бо Байер Ливеркузен. қаҳрамони асосии бозӣ албатта Килиан Мбаппе буд. ӯ нишон дод ки ҳоло омода аст ситораи асосии Реал шуд ва тамоми масъулиятро бар дӯш бигирад. ҳамаш аз дақиқаи 4 оғоз шуд, вақте ки ӯ ҳиссои бозиро кушод. баъд дар дақиқаи 33 дубл кард ва дар дақиқаи 60 хет-трикашро пурра намуд. Мбаппе дар чунин бозиҳои бузург пурра ба таври дигар дурахш мекунад. ӯ танҳо гол намезанад, ӯ бозиро ҳал мекунад. ин дақиқан он чизест ки Реал солҳо интизораш буд. дар умум Мбаппе аллакай 28 гол дар 38 бозӣ барои мадридиё задааст, вале аҷибтар аз ҳама он аст ки касе дар Лигаи Чемпионҳо бештар аз ӯ ба дастаҳои Пеп Гвардиола гол назадааст. ҳоло Килиан 7 гол ба дастаҳои таҳти роҳбарии Пеп задааст, 2 то дар замони Монако, 1 то бо ПСЖ ва 4 то бо Реал. бо ин нишондиҳанда ӯ бо Лионел Месси баробар шуд ва агар ҳамин тавр идома диҳад, шубҳае нест ки дар оянда рекордро танҳо хоҳад кард. ҳоло маълум шуд ки ин нокомтарин мавсими Манчестер Сити дар Лигаи Чемпионҳо зери роҳбарии Пеп Гвардиола мебошад. дар 9 соли охир ин бори аввал аст ки онҳо ҳатто ба якашфинал роҳ намеёбанд. бори охирин чунин фоҷиа барои онҳо дар соли 2012 рух дода буд, вақте ки ҳатто аз гурӯҳ нагузаштанд. ин нишон медиҳад ки ҳатто Гвардиола ҳам наметавонад ҳамеша назоратро дар Лигаи Чемпионҳо нигоҳ дорад. мушкилоти асосии Сити дар ин бозӣ комилан аён буд. даста ягон идеяи равшан барои ҳамла надошт. гӯё онҳо танҳо барои пахта кардани тӯб ба майдон баромада буданд. дар қисми аввал онҳо комилан таҳти фишори Реал монданд. ҳатто вақте ки мадридиё ба ҳисоби 3-0 пеш баромаданд, Сити ҳамоно ҳаракате накард. танҳо дар дақиқаҳои охирин вақте ки бозӣ амалан ҳал шуда буд, Нико Гонсалес як гол зада тавонист. бадтар аз ҳама он аст ки Сити дар моҳи феврал 3 шикаст дар 5 бозӣ дошт. агар чунин идома ёбад, шубҳае нест ки дар Лигаи Премерӣ низ мушкилоти ҷиддӣ пеш меояд. дар бозиҳои навбатӣ онҳо бо Ливерпул ва Тоттенхем рӯбарӯ мешаванд. агар бозам бо чунин ҳолати заиф баромад кунанд, метавон гуфт ки ин мавсим барои онҳо пурра шикаст мехӯрад. агар ба омор назар кунем, Реал дар Лигаи Чемпионҳо ҳамеша ба якашфинал мерасад. барои бори охир дар соли 1996 онҳо натавонистанд ба якашфинал бароянд ва он ҳам танҳо аз сабаби он ки дар Лигаи Чемпионҳо иштирок надоштанд. ин нишон медиҳад ки мадридиё ҳамеша дар сатҳи баланд қарор дорад. далели дигар, Реал бори
бори дуюм пай ҳам Ситиро аз Лигаи Чемпионҳо баровардааст. Соли гузашта онҳо дар чорякфинал Ситиро бо пеналти шикаст доданд. Дар мавсими 2022-23 Сити дар нимфинал пирӯз шуд, вале дар соли 2021-22 боз мадридиё қавитар буданд. Яъне дар солҳои охир ин рақобат қариб ки баробар шуда буд, вале ҳоло Реал бори дигар собит кард ки онҳо дар чунин бозиҳо таҷриба ва устуворӣ доранд. Гвардиола ба назар мерасад ки дар солҳои охир муқобили Реал каме мушкил шудааст. Дар 7 бозии охир бо мадридиё ӯ ҳамагӣ як пирӯзӣ дорад. Ҳатто агар омори умумии ӯро бигирем, дар 27 бозӣ бо Реал, бо Барселона, Бавария ва Сити Пеп 13 ғалаба, 6 мусовӣ ва 8 бохт дорад. Аммо агар танҳо ба бозии охир назар кунем, равшан аст ки Реал дар солҳои охир хеле болои дастҳои ӯ бартарӣ дорад. Дар 4 бозии охир Сити натавонист Реалро мағлуб кунад. Дар 3 бозии охирин мадридиё пай ҳам пирӯз шуданд. Агар аз замони Барселонаи Пеп назар кунем, он вақт ӯ комилан болои Реал бартарӣ дошт. Дар 15 бозӣ бо Барса ӯ 9 ғалаба ба даст оварда буд. Бо Бавария бошад, ӯ 2 бозии худро ба Реал бохт. Ва акнун бо Сити низ бозиҳои охираш бар зидди Мадрид бенатиҷа мешаванд. Хулоса, агар як чизро аз ин бозӣ равшан фаҳмем, он ин аст ки Реал дар Лигаи Чемпионҳо ҳамеша як қудрати бузург боқӣ мемонад. Вақте ки ҳамаи корҳо душвор мешаванд, онҳо роҳи ғалабаро меёбанд. Аз тарафи дигар Сити аслан ба он дастае ки соли гузашта Лигаи Чемпионро бурда буд монанд нест. Комилан заиф, беидея, беҳамла. Инро ҳатто аз ҳисоби умумии феврал дидан мумкин аст. 3 бохт дар 5 бозӣ. Ҳоло Реал омодааст барои ҷоми дигар мубориза барад. Бо чунин Мбаппе ки метавонад ҳар як бозиро ҳал кунад, ба назар мерасад ки онҳо дар ин мавсим яке аз фаворитҳо ҳастанд. Аммо барои Сити мавсим метавонад ба як фоҷиа табдил ёбад, агар онҳо дар Премер Лига низ мавқеашонро аз даст диҳанд. Бозиҳои навбатӣ бо Ливерпул ва Тоттенхем нишон медиҳад ки оё Гвардиола метавонад чизеро ислоҳ кунад ё ин ки не. Вале айни ҳол ин мавсим барои Реал бозам як саҳифаи дурахшон ва барои Сити як сӯхтани сахт дар Лигаи Чемпионҳо гардид. Ба ҳамин тамом боридарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.